нишестай духтарча махол кардам, буда кора ҳамаша домашний задания додам. Хадам ай қафои абед тайёр кунӣ. Камтар печёни мегум ба пазм ганеш и кекс. духтаракои азиз, модарои меҳрубон, беҳад миннатдорам барои комментарияҳои хубтон. бовар кунед, хурсанд шидам. иҷа боша ма як тамарха бирён кардистам барои кӯдако ис печёни пухтестам. ҳамин ҳафта ма бигем ки харид кардам фақат ҳамин чизои лозимӣ, мисол чизои ширинӣ, чизое ки кӯдако постоянно мехӯрданд, ай авқот монда буданд, нахаридам. барои чӣ ки ваё ҳамихе омехта шидиянд, авқотам мекунӣ намехӯранд. чунки ҳамин фақат сладкӣ, ҳамин чизое ки дар ба таъби дилшон холодильник ҳастанд, ҳаваёро ки мехӯранд, авқотам мекашӣ, мемонӣ, мебиёянд як нола мегиранд, тамом. сразу омин мекунанд, мехезанд. охир ман барои кӣ мекунам авқота? Барои шумо мекунам. барои ҳамин ҳафта решение бировардам ки намехармшон, кани чӣ кор мекунанд. ин ҳафта холодильникамда ширинӣ ҳамиха чизо набуд. бовар кунед, кӯдако 5 минут пешам омаданд ки оча гич намудам, чӣ авқотае, чӣ мехӯрем. баъд ман худам гуфтам ки домашний ягон чи печёни мепазам, кани мебинем мехӯранд ё не. ҳамин хамири кекса тайёр кардам, дар духовка мондам. бигем ис печёни ганеш ма шӯрид дестам, уже вай тайёр шуд, бировардамаш. оқа подъём надоду, неки хеле хушхӯр омад, бамаза омад. бировардам, ай духовка буридамаш, ис нагузашта мебинам, уже хӯрдиянаш. ина мешидаи ку. ай мехарӣ миёрӣ. мисол ҳамон организми кӯдак дам залал дора ҳамон чизо. ай авқот мондагӣ. бовар мекунед, ҳарди бачаҳом дар тавуқ хароб шудагиянд ки берун да мебироӣ, хиёл мекунӣ ки ҳамиёро нон намедиҳӣ. барои чӣ? Барои бисёр нами чизои ширинӣ ки мехӯранд, авқот намехӯранд. барои ҳамин ман инҷода хостам ду намуд печёни бипазамшона, бимонамшона, кани мисол чизои домашнийро бисёр мехӯранд ё ки магазинира. иҷода боша ози ира духовкада мемонам, хамири кекса, баъд ай қафои печёни ганеш мешам. ҳаминҷа якта хоҳарҷон навистааст ки ширкати Атомида ба кор даъват мекунам. хоҳарҷони азиз, бовар кунед, вақтам беҳад танг аст. ман кор мекунам, меом ҳамин кори хона ма ба як азобу спед мекунам. барои ҳамин узри зиёд наметавонам. 2 сол пеш дар компанияи нами Феберликам дуромада будам, ҳамин тариқи интернет хайвая ёфта будем. ҳамихе корда даъват карданд. бовар кунед, қариб 4-5 моҳ кор кардем, ба бигем старший директора биромадем. иси кели номона регистратсия кардем. иси бигем хеш тавора кардам. ҳам харидем, бовар кунед, ягон ойлик нагирифтам. ӯ пуле ки ман дар ӯ компания расход кардам, ба худо аюда 10 камбудӣ дига набуд мекардам. барои ҳамин уже ҳамонро точка мондам ки дар кор нестай. ҳамин ба меҳнати ҳалоли худам, мисол ҳамин агар кӯшиш кунӣ, меҳнат кунӣ, ҳамаш мешавад. духтарако иҷа боша хамири ганеш тайёр шуд. дар видеои пеш намондагием ки чӣ мерава. ман иҷода бигем где-то 18 дона кардам, да камака кардам, ҳамчен ялали.
Дута тухм дохтумаш, 4 қошиқ сметана, 100 грамм маска кремлевский доштум. Тамом. Дарунашда худтон медонед ки чормағз қатъи шакар медозам. Чормағза қатъи шакар. Барои хамирда шакар намедозем. бовар кунед ай пахлава ягон камбоӣ надорад. баъд бо якта комментарияи дигарам ҳамин видеода ҷавоб медиҳам. Якта апа навистае ки хоҳарҷон, агар ту бори якум бор дар метро шидаиста бошӣ, ма 13 сол шидаи дар метро мерам, миём, гум намешӣ метрода. Апаҷон, ма ин мақсада надоштум ки мисол ма худма нишон бутим ё ки метрода рафтаистам. Ма фаҳмондум ки якум борда худам тоқа рафтам метрода, камтар дар дилам тарс омад. Ма ин мақсада гуфтум. А так метрода мисол ма синфи 5 будам, метро ба метро қатъиёчам мегаштам. бовар кунед, ма просто одамода фаҳмондум ки натарсенам. Вақти метрода шидаем, хай мумкин ҳаст одамои ранги ма якум бор мешинанд, метарсанд. Ма ҳамира фаҳмондум ки натарсен. Ҳамҷода ҳама стрелкаҳош нишон додагие ки гиҷо мерен, ай кадом виход мебироен. Мисол ҳамаш нишон додагие. Аку уҷа нишон додагирам ҳастае, всё равно якум борда заблудиться мекунӣ, мепурсӣ одамора. Ман мисол ба ҳамин қаваи бо чанд ҷоша хато кардам, пурсидам. Ман ин мақсада доштум. Ина духтарако, иҷода ганеш тайёр шуд. Ина кекси ами қаакш монда ки падиёмаш оқа баланд наомад. Мирғ шарид кардам кӯдакода, баъд духтарчамда камтар пюре кардам. Барои гуфтам камтар ай бихӯра, баъд мирғаш диям. духтаракои азиз, иҷа боша хайри хуш мекунем. ба мо иштиёи таом. ҳаматон дар паноҳи худо бошем.